ҳозир дузана сезана халқи бисёри мо ҳозир ана оилавайрон ягон вақт таърихи миллати тоҷик ба ин қадар ҳамин статистикаи оилавайроншавиш ҳамин боло ба баромадагӣ набуд. ҳамин байни 3 сол 5 соли охир ҳамин чизҳо ҳаст. барои мо ин чиза мекунем, албатта мекунем. азиз Назаров, ассалому алайкум устоди азиз, ман Назаров азиз аз вилояти Хатлон мебошам. мехостам миннатдории хечро барои корҳои некатон нисбати халқи азизам баён созам. раҳмат устод барои суханҳои бисёр қимататон. раҳмати калон. ино миннатдорӣ ба фикрам баён кардаги тамом ё саволашон ҳаст. ассалому алайкум устоди азиз, ба шумо умри дароз, хушбахтӣ хонам. номи ман Талабшоҳ, 20 сола, студенти дуюми курси донишгоҳи тиббӣ дар Санкт-Петербург. имсол бо як международни сетавая компания шинос шудам ва ба кор даромадам. дарси донишгоҳ ва кор дар компанияро баробар пеш бурда истодам. 7 моҳ шуд ки дар ин ҷо фаъолият дорам. натиҷаи хуб ба даст овардаам. ман фаҳмидам ки 35-40 сол ҳар рӯз 35-40 сол ҳар рӯз 8 то 10 соат саломатии ман иҷозат намедиҳад ки дар зарплата кор кунам, аммо дар компания 3-5 сол кор карда имконият ҳаст ки инвестор шуда ҳам соҳиби вақт ва ҳам пул шавем. устодҷон илтимос ҷавоб медод, ман далши донишгоҳро пеш барам ё кор дар ситои компанияро. ман қарор бароварда наметавонистам. аз шумо хостам маслиҳат гирам. раҳмат барои маслиҳатон. окоҷонам, ҷуни ширинам, мактабата напарто, дипломата хар. агар ки ту ба худованд шароит сохтааст ки дар соҳаи тиб дар Санкт-Петербург хонӣ, бачам миллион одамо орзу мекунад, ин чи ба қувваташ нарасидааст, ту бояд хонӣ. хоб ту бояд хонӣ дар анамо мактабат. ситои маркетинг дам кор карда рафтанги ҳар рӯз мана нигоҳ кун, ҳар рӯз ситои маркетинг ба 2 соат вақт ҷудо кун, бас не ки ҳар рӯз ҷудо кун. бо ин рӯзҳои дарсет ба бо рӯзи выходноят ба 4 соат 5 соат ҷудо кун. нисфи рӯз авайбати ҳамин гуфтагим қати кор карда рафт. ҳам илмата хон, мактаби олита тамом кун. бисёр компания ситои компания ки ман дидаги ҳастам бача, ман бисёр одамо тарбия кардаги. баъзе компаниҳо баъд аз 5 сол 6 сол банкрот шудаги, баъзе компаниҳо 15 сол барафтаги, баъзеш 10 сол. ту хонда духтури бақувват шав ана кун. ин бизнеса истифода бар барои капитал сохтанат. кор карда капитал соз. духтур шудан фақат барои пул одам духтур намешавад бачам. барои халқ ба хизмат кардан. агар ту ҳамун чиз ба меҳр дорӣ, ту ина бояд ки аз сидқи дил кунӣ, ҳаётат ҳамун ба бахшӣ. худат фикр кун, Абу Али ибн Сино ҳамин барои пул мекард ме? Не, барои пул кардагиш не чи. ҳаст баъзе касбо ки ту бояд ки дар болои пул ин кора накунӣ. ту агар ситои маркетинг кор карда капитал созию, ин капитал ҳаракат карда хонию, олими бақувват, духтури бақувват шави, ту халқу дунё рӯй даст мегардонад. окоҷон духтури номии дунёгир шав, номи Абу Али ибн Сино зинда кунтон. мефаҳмӣ? ман вақте ки ин сухана мегӯм дилам дар ларза мебиёд. номи Синоя, номи Ҷалолиддин Румия, номи Ҳофиза, номи Рӯдаки аз сари нав зинда кунед. то ки мо ба фахр мекунем фақат ки мурдагиҳомо бузурганд, зиндагиҳомо ҳама марди коранд. то кая шумо ба ки худованд додааст шароит ки хонед, мактаби ҳамин олии тибби Санкт-Петербург хонда олими бузург шав бачам. ин аддуми пул надав, пул аддумат давад. шахси бузург ки шудӣ, пул аддумат шабу рӯз медавад, пул хонат мебиёд. ман дар Тоҷикистонам шабу рӯз аз тамоми дунё мардум мебурад ки муаллим мана консултатсия пул рой мекунад. барои чӣ? барое ки илм дорам. ман ба одамо пул метиҳад ба сабабе ки ман қаттиш систа гап занам. манам то гап заданам ба пул метиҳад. ман вай на диван мефурӯшам, на мебел ё ки хӯрока ҳичи наметиҳам, яки анама сухани ман пул меистад. фаҳмидӣ бачам? илм ҳамин чи илм аст. илм то шахси бузург мекунад. ҳозир ту мана гӯш карданӣ, на ин ки Саймурод Давлатов ту ба дар кора окоҷонам, ту ба анами илм фоида шавӣ. барои ҳамон хон ки як рӯз бинам ки духтури оли қадр шудӣ, хон ки як бор номата манам бинам қатори анамин Гиотте, қатори ман анамин Гиппократу, манам ино хони хел шав. ҳар як фарзанд ин кора кардан метод. ман боварии комил дорам. имрӯза замона ба ин чизҳо ҳамаш бо шароиташ ҳазор бо осон шуд нисбати шароити Абу Али ибн Сино кардаги шудигаро.